даври якуми озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар анҳамин толори зебо бо иштирокчиёни ин озмун бо як ҷӯшу хуруш ҷараён дорад ва бояд гуфт ки дар даври интихобии озмуни мазкур 132 нафар номнавис шуда буданд ва ба даври якуми он 54 нафар роҳ ёфтанд ва пас аз чанд лаҳза бинандаҳои азиз дар ин толор онҳо ҳунари хосаи хешро пешниҳоди аъзои ҳакамон мегардонанд. даври интихобии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 44 ноҳияи Исмоилӣ Сомонӣ бо иштироки донишҷӯёни донишкадаву донишгоҳҳои ҳудуди ноҳия хонандагони соҳибзавқу бо истеъдод гузаронда шуда буд. онҳое ки ба даври якуми озмун роҳ ёфтанд дар рӯзи баргузорӣ бо тайёрии хоса ва бо як рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ташриф оварда буданд. мо волидайн фарзандони худамонро дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман ки ин озмуни ҷумҳуриявӣ мебошад бо як шукӯҳи хоза бо як тайёрии бисёр ҳам мисол баланд тайёр намуда ба ин озмун ҳозир шудем. хело мо волидайн дар ин ҷо ҳозир ҳузур дорем ба як эҳсосоти пурра дода шудаем. мо мехоҳем ки дар ин озмун фарзандони мо иштирок кунанд бо як сари баланд ва ифтихори Тоҷикистони мо гарданд. дар воқеъ ҳар як иштирокчии озмун аз чунин лоиҳае ки барои тақвият бахшидани ҳунару маҳорати онҳо дар бахшҳои гуногуни соҳаи санъат мусоидат менамояд изҳори миннатдорӣ мекарданд. онҳо пеш аз ҳама миннатдории хосаи худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён медоштанд. ҳамин аст ки ҷараёни баргузории озмун тариқи ҳама шабакаҳои телевизионӣ пайгирӣ карда мешавад. Мы занимаемся по многу и готовились к этому конкурсу. Мы случайно узнали, что этот конкурс начнется, и выбрали свои самые такие классические произведения для того, чтобы выступить на этом конкурсе. И очень долго работали над этими произведениями. Нам очень понравилось вот сегодня вот то, что поют, да, играют скрипачи, пианисты. Очень интересно было. боиси зикр аст ки озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман аз рӯи номинатсияҳои оҳангсоз, сароянда, навозанда, шоир ва ровии беҳтарин бо мақсади сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат, баланд бардоштани мақом маҳорати касбӣ, тақвият бахшидан ба касбияти ҳунари иҷрокунандагӣ ва эҷоди мусиқии нав, инчунин таълифи ашъори баландғояи ватандӯстона, дарёфти беҳтарин намунаҳои оҳанг ва сурудҳои тараннумгари дастовардҳои замони истиқлолияти давлатӣ миёни қишрҳои гуногуни ҷомеа гузаронида мешавад. мавриди зикр аст ки дар даври якуми озмун рӯи саҳна 54 нафар иштирокчӣ бо салихаи баланд маҳорату малакаи худро пешниҳоди аъзои ҳакамон гардониданд. Таманно Гулмаҳмадова аз иштирокчии фаъоли озмун буд ки бо омӯзгораш сарояндаи ватансарои тоҷик Лола Азизова омада буд ва дар бахши сарояндагӣ ҳунар намоӣ кард. من گلمحمدова Таманно дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ширкат варзидам ва аз ин хеле шод мебошам. ман дар ин ҷо суруди Тоҷикистонро хондам ки бо устодам Лола Азизова тӯли 1 сол инро машқ кардем. ин хел озмунҳо ба мо имконият медиҳад ки мо истеъдоди худро ба дигарон нишон диҳем ва боз дар санаҳои дигар низ яъне баромад кунем. иштирокчиёни дигар низ бо шуруъ шавқи ҷавонӣ ва меҳру муҳаббати самимӣ доштан ба санъату ҳунар рӯи саҳна баромад карданд. озмуни мазкур пеш аз ҳама дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурӣ баҳри тарбия намудани насли ояндаи миллат дар рӯҳияи созандагиву бунёдкории ҳисси хештаншиносӣ, ватандӯстӣ, эҳтиром ба таърих ва мероси гаронмояи ниёгон, ҳамчунин ифтихор аз дастовардҳои истиқлолият равона карда шудааст.